One story. дарси дуюм. сурати Худо. китоби муқаддас мегӯяд ки қавми Худо тавассути офариниш ба василаи Исои Масеҳ ки Худост даъват ва ҷудо гардиданд, то ки барои ҷалоли Худо зиндагӣ кунанд. ҳолати пеш аз офариниш ҳолатест ки инсон пеш аз он ки ба василаи Исои Масеҳ махлуқи нав гардад қарор дорад. якум, ҳолати гунаҳкор пеш аз он ки ба василаи Исои Масеҳ ки нур аст махлуқи нав гардад. чунин буд. ӯ мувофиқи равиши ин ҷаҳон зиндагӣ мекард ва табиатан фарзанди ғазаб буд. китоби муқаддас мегӯяд: дар онҳо шумо мувофиқи давраи ин олам ва иродаи мире ки дар ҳаво ҳукмрон аст, яъне он рӯҳе ки ҳоло дар писарони Исьён амал мекунад, зиндагӣ мекардед. дар миёни онҳо ҳамаи мо низ як вақте аз рӯи шаҳвати ҷисми худ зиндагӣ карда ҳавасҳои ҷисм ва хаёлотро ба ҷо меовардем ва табиатан мисли дигарон фарзандони ғазаб будем. даъват ба нур. якум, ҳамин тавр мо ки табиатан мурда будем, аз ҷониби Худо пеш аз таъсиси ҷаҳон дар Масеҳ баргузида шудаем ва танҳо ба василаи муҳаббат ва файзи ӯ наҷот ёфтаем. китоби муқаддас мегӯяд: аммо Худои пур аз марҳамат бар тибқи муҳаббати бузурге ки ба мо дорад, моро агарчи аз рӯи хатоҳо мурда будем, бо Масеҳ зинда кард. бо файз шумо наҷот ёфтаед. дуюм, Исои Масеҳ ки аз ибтидо буд ва Худост, маҳз ҳамчун нури ҳаёт омадааст. китоби муқаддас мегӯяд: дар ибтидо калом буд ва калом бо Худо буд ва калом Худо буд. он дар ибтидо бо Худо буд. ҳама чиз ба воситаи ӯ ба вуҷуд омад ва ҳар он чи вуҷуд ёфт, бе ӯ вуҷуд наёфт. дар ӯ ҳаёт буд ва ҳаёт нури одамиён буд. сеюм, Худо фарзандони худро ки дар торикӣ буданд, ҳамчун қавми худ, ҳамчун бандагони худ ва ҳамчун фарзандони худ даъват кард. китоби муқаддас мегӯяд: ва ман каломи худро дар даҳони ту гузоштаам ва дар сояи дасти худ туро пинҳон кардаам, то ки осмонро барқарор намоям ва заминро бунёд кунам ва ба Сион бигӯям: ту қавми ман ҳастӣ. Худо қавми худро офарид, онҳоро наҷот дода ба исмашон хонд ва аз они худ номид. китоби муқаддас мегӯяд: вале акнун Худованд ки туро эй Яъқуб офаридааст ва туро эй Исроил ба вуҷуд овардааст, чунин мегӯяд: натарс, зеро ки ман туро раҳонидаам, туро ба исми ту хондаам, ту аз они ман ҳастӣ. ҷудо карда барпо кард. якум, фарзандон ва қавми Худо ки Исои Масеҳро ҳамчун нур қабул карданд, акнун махлуқи нав шуда аз ҷаҳон ҷудо карда шуданд. аз ин сабаб фарзандони Худоро муқаддасон, яъне ҷудошудагон барои Худо меноманд. китоби муқаддас мегӯяд: ман Худованд Худои шумо ҳастам, ки шуморо аз қавмҳо фарқ кардам ва шумо барои ман муқаддас бошед, зеро ки ман Худованд қудус ҳастам ва шуморо аз қавмҳо фарқ кардам, то ки аз они ман бошед. дуюм, Исои Масеҳ ҳангоми даъват кардани шогирдонаш онҳоро аз миёни ҷаҳон интихоб намуда ҷудо кард. қавми Худо яъне масеҳиён ба воситаи Исои Масеҳ ҷудо карда шуданд. аз ин сабаб ҷаҳон аз онҳо нафрат хоҳад кард, зеро онҳо ҷудо карда шуданд. китоби муқаддас мегӯяд: агар шумо аз ҷаҳон мебудед, ҷаҳон мансубони худро дӯст медошт. лекин азбас ки шумо аз ҷаҳон нестед, балки ман шуморо аз ҷаҳон баргузидаам, аз ин сабаб ҷаҳон аз шумо нафрат мекунад. сеюм, бинобар ин зиндагии қавми Худо зиндагиест, ки аз ҷаҳон ҷудо аст. онҳо дигар набояд бо ҷаҳон омехта шаванд. не, онҳо дигар наметавонанд бо ҷаҳон омехта шаванд. бо гузоштан ба ҷои худ пур кард. якум, қавми Худое ки ҷудо карда шуданд, акнун бояд бо он чи аз они Худост пур шаванд. онҳо худро набояд бо чизҳои ҷаҳон, балки танҳо бо Исои Масеҳ пур кунанд. ва агар бо ӯ пур шаванд, дигар ҳаргиз гурусна ё ташна нахоҳанд монд. дуюм,
аз исои масеҳ пур шудан маънои аз рӯҳулқудс пур шуданро дорад. китоби муқаддас мегӯяд: лекин пуштибон, яъне рӯҳулқудс, ки падар ӯро ба исми ман хоҳад фиристод, ҳама чизро ба шумо таълим хоҳад дод ва ҳар чиро ки ба шумо гуфтам, ба ёди шумо хоҳад овард. китоби муқаддас мегӯяд: ҳамин ки дуояшон ба охир расид, маконе ки дар он ҷамъ шуда буданд, ба ҷунбиш омад ва ҳама аз рӯҳулқудс пур шуданд ва каломи худоро далерона мегуфтанд. ҳамаи имондорон аз ҷону дил муттаҳид шуда буданд ва ҳеҷ касе молу мулки худро аз они худ намедонист, балки ҳама чизро онҳо муштарак медоштанд. сеюм, қавм ва фарзандони худо бояд аз рӯҳулқудс пур шаванд. китоби муқаддас мегӯяд: ва масти шароб нашавед, ки аз он фисқу фуҷур ба амал меояд, балки аз рӯҳ пур шуда. ва рӯҳулқудс каломи зиндаи худост. китоби муқаддас мегӯяд: ва худи наҷотро бигиред ва шамшери рӯҳро, ки каломи худост. чорум, ва пуррагӣ бояд идома ёбад, онро набояд хомӯш кард. зеро агар мо диламонро пайваста бо исои масеҳ, бо рӯҳулқудс ва бо каломи ҳаёт пур накунем, ҳатто агар наҷот ёфта бошем ҳам, дили мо ҳатман бо ягон чизи ин ҷаҳон пур хоҳад шуд. ба сурати худо. якум, худо ҳама чизро ба ғайр аз инсон мувофиқи ҷинсаш офарид ва танҳо инсонро ба сурати худ офарид. гарчанде ки ба сабаби гуноҳи одам ва ҳаво сурати худо гум шуд, вале он комилан нобуд нагардид. ниҳоят таърихи китоби муқаддас аз офариниш оғоз ёфта ба анҷоми малакути худо мерасад. ин таърихи барқарорсозист, ки дар он сурати гумшудаи худо ба воситаи исои масеҳ аз нав барқарор карда мешавад. дуюм, ин бозгашт ба ҳолатест, ки ба назари худо бисёр хуб аст ва сурати худо маҳз муҳаббат аст. китоби муқаддас мегӯяд: ва мо муҳаббатеро, ки худо ба мо дорад, медонем ва ба он эътимод дорем. худо муҳаббат аст ва ҳар ки дар муҳаббат сокин аст, вай дар худо сокин аст ва худо дар вай. якум, маҳз ҳамин ҳикоя муҳаббати худост, ки дар воқеае ошкор шуд, ки иброҳим писари худ, писари ягонаи дӯстдоштаи худ Исҳоқро ҳамчун қурбонии сӯхтанӣ пешкаш кард. дуюм, ин ҳикоя муҳаббати худоро ошкор мекунад тавассути ҳодисае, ки Яъқуб писараш Юсуфро аз ҳама бештар дӯст медошт, ба ҷое фиристод, ки ба сӯи марг мебурд. сеюм, ин ҳикоя муҳаббати худоро ошкор мекунад тавассути Буаз ва Руд, ки бевазани аҷнабӣ буд ва ҳатто ба ҷамоати Исроил дохил шуда наметавонист. чорум, ин ҳикоя муҳаббати худоро ошкор мекунад тавассути шоҳзода Юнотон ба Довуд, ки бо ояндаи бидуни умед гуреза шуда буд, зоҳир гардид. панҷум, маҳз ҳамин ҳикоя муҳаббати худост ба Сулаймон, писаре, ки аз Довуд тавассути Батшоба, зани Урё, ба дунё омад, пас аз он ки Довуд зино ва куштор кард ва ҳатто худоро таҳқир намуд. шашум, маҳз ҳамин ҳикоя муҳаббати худост, ки тавассути шоҳ Аҳашверуш ба Эстер, ятиме, ки асир шуда буд. ҳафтум, ин ҳикоя муҳаббати пурраи худост, ки тавассути Сулаймон ба зани Шуламитӣ, ки мисли хаймаи Қедар ночиз буд. ҳаштум, ин ҳикоя муҳаббати худо ба исроилёнест, ки такроран исьён мебардоштанд. суруди тогзоре, ки ӯ дар ҳаққи онҳо месароид. муҳаббати худо то ба дараҷае, ки амъояш ҷӯш мезанад, дӯст медорад. ва ин муҳаббатест, ки барои исми муқаддаси худо рашк хоҳад намуд. нуҳум, инчунин ин ҳикояи бепоёни муҳаббати худост, ки тавассути пайғамбар Ҳуша ошкор шудааст, ки зани худ Ҷумарро, ки пеш аз тӯй зино карда буд ва пас аз таваллуди фарзанд ба хотири зино гурехта буд, боз харида овард. даҳум, ин ҳикоя муҳаббати худост, ки раҳми дилсӯзии худро нишон медиҳад. чӣ гуна туро таслим кунам? чӣ тавр туро бисупорам? ёздаҳум, ҳамин ҳикоя дар бораи муҳаббати самимии худо ба қавми худ ва муҳаббати худо, ки раҳми худро нишон медиҳад. дувоздаҳум, ин ҳикоя муҳаббати худост,
که از مردمی سرکش و بی‌معنی در حق آنها از شادی خود را نگاه داشته نمی‌تواند، در محبت خود خاموش خواهد ماند. 13. این حکایه محبت خداست که خدا گفت من شما را دوست داشتم. قوم خدا با خدا مقابلت کرده میگویند چطور تو ما را دوست داشتی؟ و خدا جواب داده میگوید من شما را چنان دوست می‌دارم. و عیسی مسیح که خداست برای برداشتن صلیب به این زمین آمد. 3. این محض همان حکم نو است که عیسی مسیح که خداست با دوست داشتن ما تا دم مرگ به ما عطا کرد. کتاب مقدس میگوید به شما حکمی تازه میدهم که یکدیگر را دوست دارید. چنانکه من شما را دوست داشتم شما نیز یکدیگر را دوست دارید. این همان تکمیل پوره تمام شریعت است. کتاب مقدس میگوید زیرا که شما ای برادران به آزادی دعوت شده اید، فقط این که آزادی بهانه برای هوس‌های جسم نشود، بلکه به یکدیگر با محبت خدمت کنید. زیرا که تمام شریعت از یک کلمه عبارت است: چنانچه یارت را مثل خودت دوست بدار. 4. پس اکنون قوم خدا که به واسطه عیسی مسیح همچون مخلوق نو از نو تولد شدند، خدا را با تمام دل، قوت، اراده و تمام هستی خود دوست می‌دارند و همچنین یار خود را که به صورت خدا آفریده شده است مثل جسم خود دوست می‌دارند. 5. نهایت محبت به خدا همچون محبت به یار خود ظاهر می‌شود. آنهایی که یار خود را مثل خود دوست می‌دارند صورت خدا را برقرار می‌کنند و این محبت برقرار شده برادران و خواهران حتی دشمنان را نیز دوست داشتن است و حتی برادر خود را که نسبت به من گناه می‌کند او را 70 کرات 7 بار بخشیدن است. این محبت خود خداست، صورت خدا و محبت خداست و همین حکایه محبت کتاب مقدس است. خدا در عهد قدیم به اون محبت شهادت داد و نهایت در عهد جدید همان محبت را به واسطه عیسی مسیح آشکار نمود. همان خدا از ما دل را می‌طلبد، دل راستی را می‌طلبد و می‌فرماید که با تمام دل خود خدا را دوست داریم. حکایه قوم خدایی که صورت خدا را برقرار کردند ادامه می‌یابد.